алейкум дӯстони азиз. Имрӯз мехостам як торти мидовӣ пазом. Барои пухтани торт ва хамираш мода дар кор мешава шакар 1 стакан ман гирифтам, яке мода 1 стакан дар кор намешава, ним стакан меандозам. Дар кор мешава сода, 3 та тухм, орд ма мебинам тарзи хамирам чӣ хеле ки мешава, ҳамоқа орд мегирам, надорум определённо 400-500 грамм гуфта наметавонам шумода. Ва барои хамир мода дар кор мешава асал. Крема ман мехоҳам кардан ҳам креми заварной, ҳам креми қатъи сгущёнка ва сливочное масло. Барои мода дар кор мешава сгущёнка, сливочное масло 150 грамм боз дар кор мешава барои хамир. Ва гирифтам шир барои крем. Ман хамирма мекунам дар плита ва 150 грамм сливочное маслоро бояд ки обкунем. Дар ин ҷаҳози 220 грамм мада дар кор мешава. Фикр мекунам ки диди ним стакани тақрибан 500 грамм мешава. Бо охирда мегум шумода. Ман об кардам сливочное маслоро ва меандозем шакара. Инҷа 278 грамм, где-то 200 грамм меандозем. Нимша. Мешканем 3 та тухм. Ман мондам плитаи ман меиста ҳазор да плитаро баланди бад намонем. Ва мода дар кор мешава ҳозир 3 қошуқ асал. Ним қошуқ сода.
اینجا آب شیشید 2 3 4 5 6 7 قرص. заварной крем метромозит 4 тұқымдар қойылды. Шакар, орт, ванильный сахар ва сливочное масло. Як стакан шакар. 4 қошиқи калон муда дар кор мешавад. Орт. Овистон андоза шир. Итара пас карда мемонем меҷӯшонем то камтарак ғавз шидан шавад. Креми заварной ғавз шид. Ҳозир камтарак меиста хунук пӯшид бо ғавзтарак мешава. Як бор мекубем. Баъзе вақт ман миксер мекунам, баъзе вақт намекунам. Рози камочки зиёд надорад. Барои дуюм крем ҳозирашда ман гирифтам 150 грамм сливочное масло. Амира мекунам ва мебинам. Тамом тортима тайёр шид. Медовый. Мара имрӯз хоҳарам мебиёям. Имрӯз дар рӯз сешанбе хоҳаракам мебиёяд Казахстон. Барои ми торт кардам. ҳозир ира мемонам як тараф ва хунума ва самбуса мепазам. ҳаминҷа мегӯям шумо дахай ва то видеои оянда.